дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар тоҷикистон парки технологӣ таъсис меёбад. Украина кӯмак мекунад таъсиси мактаби содирот дар Тоҷикистон. Варзишгарони тоҷик аз намангон 5 медали тило оварданд. Собянин аз даҳшати коронавирус дар Москав изҳор дошт. Чин мизбони нишасти вузарои хориҷии ҳамсоягони Афғонистон мешавад. Тарошидани риш дар бархе аз манотиқи Афғонистон ҳаром эълон шуд. дар оянда дар ҷумҳурии Тоҷикистон қонуни Тоҷикистон дар бораи паркҳои технологӣ дар таҳрири нав бо дар назар дошти таъсиси паркҳои технологияҳои иттилоотӣ дар заминаи таҷрибаи пешрафтаи ҷаҳонӣ қабул карда мешавад. Иттилоъ додааст дафтари матбуотии Вазорати саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон. Бинобар иттилои манбаъ дар иртибот ба ин дар шаҳри Душанбе нахустин ҷаласаи гурӯҳи кории байниидоравӣ барои баррасии лоиҳаи қонуни мазкур баргузор гардид. Дар ин ҷаласа Фарҳод Билолзода, муовини вазири саноат ва технологияҳои нав, зикр намуд, ки лоиҳаи қонун дар бораи паркҳои технологӣ дар таҳрири нав бо дар назар дошти таъсиси паркҳои технологияҳои иттилоотӣ дар заминаи таҷрибаи пешрафтаи ҷаҳонӣ бо дастгириву кӯмаки техникии шарикони рушд, барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид, Созмони амнияти ҳамкорӣ дар Аврупо бо ҷалби коршиносони милливу байналмилалӣ бо назардошти гузарондани таҳлилҳои соҳавӣ таҳия гардидааст. таъкид шудааст, ки қабули санади мазкур заминаи мусоидро бо шароити ҷолиб ва ҳавасмандкунанда барои рушди фаъолияти соҳибкорӣ дар соҳаи технологияҳои иттилоотӣ, ҷорӣ намудани инноватсия дар саноат ва пайвастани илм бо истеҳсолот фароҳам меорад. Рӯзҳои наздик аз ҷониби гурӯҳи корӣ лоиҳаи ин санад баррасӣ шуда, дар бораи қабули он ба ҳукумати Тоҷикистон таклифҳои мушаххас пешниҳод мекарданд, қайд кардааст Билолзода. мулоқоти Шавкат Бобозода, мудири агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо Ирина Тихамирова, президенти донишкадаи байналмилалии менеҷменти Киеви Украина баргузор гардид. Иттилоъ додааст дафтари матбуотии агентии содирот. Зимни мулоқот тарафҳо масоили дарёфти бозорҳои содиротӣ, баландбардоштани малакаи соҳибкорон, шароити мусоид ба рушди содироти маҳсулоти кишоварзиро баррасӣ намуданд. ҳамзамон зимни мулоқот масъалаи таъсиси мактаби содиротӣ дар назди агентии содирот баррасӣ гардид. таъкид шудааст, ки вазифаҳои асосии мактаби содиротӣ пешниҳоди хидматрасониҳои босифат ва касбӣ ба содиркунандагон тавассути дастгирии методологӣ, иттилоотӣ, машварати марбут ба рушди ҳамкории миёни содиркунандагон, бастани шартномаҳои содиротӣ, инчунин омӯзиш дар таҳияи барномаҳо ва нақшаҳои рушди содирот дар маҷмӯъ ташкили ҳамкории самарабахши субъектҳо бо мақомоти давлатӣ мебошад. дар намангони ҷумҳурии Ӯзбекистон мусобиқаи кушоди таеквондо анҷом ёфт. Тоҷикистонро дар ин мусобиқа 61 нафар варзишгарони синну соли гуногун намояндагӣ намуданд ва дасти кам 26 медал, аз ҷумла 5 медали тиллоро соҳиб шуданд. Федератсияи таеквондои Тоҷикистон хабари иштироки 61 варзишгари тоҷикро таъид намуда, изҳор дошт, ки аз ин теъдод варзишгарон 46 нафар писар ва 15 нафар духтарон буданд. Медалҳои тиллоро Муҳаммад Ҳасан Шомаҳмадов, Муниса Ойматова, Рӯзигул Саидова, Азимҷон Абдуллоев ва Исмоил Исроилзод гирифтанд. ҳамчунин варзишгарони тоҷик аз ин мусобиқа 8 медали нуқра ва 13 медали биринҷӣ ба даст оварданд. гуфта мешавад, намояндагони Тоҷикистон Муҳаммад Ҳасан Шоҳмаҳмадов беҳтарин варзишгари мусобиқа ва Далер Фозилов беҳтарин мураббӣ дониста шуданд. дар мусобиқа дар баробари варзишгарони кишвари мизбон намояндагони ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Русия ширкат карданд. вазъи панҷшавии коронавирус дар Москав ҳамоно душвор боқӣ мемонад, изҳор дошт Сергей Собянин, мери ин шаҳр. ба гуфтаи ӯ давоми як ҳафтаи охир дасти кам 10 000 бемори коронавирус дар ҳолати вазнин ба бемористонҳо интиқол ёфтанд. дар Москав мутаассифона вазъ мушкил боқӣ мемонад. дар як ҳафтаи охир тақрибан 10 000 нафар дар ҳолати вазнин бистарӣ шуданд. динамикаи бемориҳо каме коҳиш ёфтааст, аммо вазъ ҳамоно мушкил боқӣ мемонад, мегӯяд Собянин.
Москав аз рӯи шумораи мубталоён ба коронавирус дар Русия дар ҷойи аввал аст. Дар маҷмӯи дар ин шаҳр 1,824,494 ҳолати сироятёбӣ ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин шумор 7103 ҳолат дар як рӯзи охир мебошад. Саида Хатибзода, сухангӯи вазорати корҳои хориҷии Эрон, дар як нишасти хабарӣ аз баргузории сеюмин нишасти вузарои хориҷии ҳамсоягони Афғонистон ба мизбонии Чин хабар дод. Ӯ ҳамчунин нишасти Теҳрон дар бораи вазъияти Афғонистонро муассир хонд ва гуфт, баёнияи ниҳоӣ дастоварди ин нишаст буд. Пештар Ван И, вазири хориҷии Чин, эълон карда буд, ки Пекин метавонад даври навбатии дидорҳо бо ҳамсоягони Афғонистонро баргузор кунад. нишасти дуюми ҳамсоягони Афғонистон бо иловаи Русия ҳафтаи пеш дар Теҳрон баргузор шуд, ки дар он вазирони хориҷа бо нашри як баёнияи муштарак ба ташкили ҳукумати фарогир ва мубориза бо терроризм дар Афғонистон даъват карданд. Онҳо аз Толибон хостанд нагузоранд, ки аз хоки Афғонистон ба ҳамсоягонаш таҳдид шавад. Комиссиони Дорулфатвои марказӣ ва тахассусии ҳукумати Толибон тарошидани реш дар вулусволии соғари вилояти Ғорро ҳаром эълон кардааст, иттилоъ медиҳад Спутник Тоҷикистон. Дар номае, ки комиссион ҳудуди як моҳ пеш содир карда ва имрӯзҳо ҳамагонӣ шудааст, ин комиссион таи мактубе дар посух ба суоли шӯрои фиқҳии Толибон дар вулусволии соғари вилояти Ғур файсала кардааст, тарошидани реш аз дидгоҳи ҳадисҳои пайғамбари ислом ҳаром аст ва касе, ки реши худро метарошад, муртакиби гуноҳи кабира мешавад. Ин комиссион навиштааст, тарошидани реш аз дидгоҳи ҳадисҳои пайғамбари ислом ва китобҳои фиқҳӣ ҳаром ва фоили он муртакиби гуноҳи кабира мешавад. Гузоштани реш воҷиб аст. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. То барномаи навбатӣ, тансияту хонобод бошед. хайр. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.